алейкум дӯстони азиз, ҳозир нағзен саломати хубай духтарако. имрӯза наварда ман мехоҳам шумода пастельни белье, нижни белье, либоса, пояфзол, либосаи кӯдакона ҳамаша бо нархи арзон нишонтим. Аксия рафтестай тоза бори Туркия ва Дубайан. Марамат ина мисол ира бинед барои арӯсако чихе хушрӯ. Мана бинед аҷоибот, якта лицевой, якта дига боша банни полотенцаяй 200 сомон туҳфа бурдандаям беҳтарин туҳфаяй 270 сомон буд, ҳозир аксия рафтестай 200 сомон. Касе дар кораи духтаро рақамашона ма дар рӯи экран мемонам. нависеншона бо маълумоти бештар аз хичон мегирен. Доставка доран, хоҳем биёем борошона аз пеш бинен. Беҳтарин новинкора овардагиян. Нигоҳ кунед духтаро, анамин прозрачный скатерта, прозрачный дастархона бисёр мепурсдан. Ина ма ёфтум то на духтар. Элон духтаракои хушрӯ, презентатсияи ширкати нав. Марҳамат, ширкати Greenway коргар кофтестай. Анамин рақамода нависен, кора шумода пурра мефаҳмонанд. Занҳои азиз, ин ширкат ҳар моҳ шумода маош метиҳад. Ранги чӣ хеле ки маош мегирен аз давлат, анам хел дар кор гӯё ки официални кор мекунен. Шумо ҳар моҳ маош мегирен. Аз ин дариҷа аз чанд ҷиҳат шумо маош мегирен? Ҳам аз ҳисоби фурӯштон, ҳам аз ҳисоби мисол командатон ва ҳам аз ҳисоби директор шудантон духтаро бонус мегирен. Дар дуюм моҳ аллакай ҳама директор мешаванд. Марамат, нависен маълумоти бештара аз худи анами хоҳар бигирен. ин ширкат нав омадагияй даромада дар бораи ами бизнес планаш пур аз маълумотай хичон бигирен. Сертификати халал доранд, ҳама намуд маҳсулот доранд духтарако. маҳсулоташон экологически чистияй. Мисол аз набори харобшавӣ сар карда духтаро, коктейлу ҳар гуна биодобавкаҳо доранд, ҳар хел маҳлулҳо доранд, барои шустушӯи хона доранд, косметика, парфюмерия, хулос ҳамаи чӣ доранд. Марҳамат, чӣ хеле гуфтум, дар ин ширкат аз чанд ҷиҳат шумо мисол пул мегиред, аз чанд роҳ дора ки пул гирен. маоши хуб дора, ҳар моҳ маош мегирен. хубиш дар ияй духтарако ки шумо фарқ надора гражданство дорен надорен, дар тоҷикистонен, дар дигар ҷое куҷоеда ки бошен маошотона официально мегирен. ина марҳамат, маҳсулотҳои ина барои шустушӯи хонаям беҳад бисёр доранд. доставкашон беплай. як хубишам яе ки аз Россия вақте равон мекунанд беплай доставка. нависеншона каседа дар корай рақамошон ҳаст. нархи и 700 сомон буд, ҳозир 600 сомон. аксия кати 600 сомон кардагиян. ана баъд ҳама намуд дастархонаҳои дига намудош ҳаст. вилюрои фасон ваёрам ҳамаша аксия кардагиян. ина хоҳем нависеншона бо сураташона пурраф мепартоянтона бинен. интихобшон беҳадам зиёдай. духтаро апай гулбибиян дар ҳами ҷо. ассалом созед нағзен. раҳмат ана занаку ман бо омадам. қарибид бояд як либоси нав, як чизи нави ба дилум бояд пӯшам. нигоҳ кунед, аз ҳамо халатҳои зимистонаи набуд санчадоро. ман аз ҳамин тобистонаш омадагӣ. ана бе санчаҳо 600 сомона. бина духтаро бе санчаҳош 750, санчадорош 800 сомон. ина бина духтаро чихе хушрӯвай халат. ина бине. ин куртаҳо чанд пул шудагӣ? 450 сомон шудагӣ. барои ид скидкаи калон мана ин румоло 300 сомон будан шарфо. ҳозир скидка рафтагӣ 200 сомон. тамошо бино, боро ҳамаш бори Дубай ва Туркия. Дубай Туркиё. мана нигоҳ кунед, ҳама чизои кӯдаконаи нав омадагӣ. аҷоиб нархҳои дастрас, чашмакотона мебарад. ин вая бине, ин абаёя бине, ин абаёи хушрӯя нигоҳ кунед. ина бине, манда ана ҳамеша маъқул. духтарои ра хуштугиша бинем, бои размери калонам дора. барои одамои ҳамин галдаҳошон калон ранги ман ана ҳам хеле. ин чанд будай? ин чанд шуд? 1000. ина бине 1000 сомон. мана бори Дубай ҳама сангчаҳош тоза духтаро бинен чихе хушрӯ. барои ида беҳтарин интихоб. скидка барои иди рамазон. мана духтаро ҳатман биёен. рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. бо хичон кати гап занен духтаро шумода маълумоти бештар метиҳанд. пояфзолам дора на?
500 сомон ина бине попушия поча роҳат мекунад ин норкода норкои оригинал ай духтаро касоне ки норка гирифтаган медонанд чӣ хел хушрӯай кожаи тозаи мана бинед ҳама янами куртора акция кардаган ана бадана ино ҳастай духтаро 300 сомонӣ дубай тоза диден туфличо ҳам қакаблукошо бо удобнияи духтаро ира бинед аҷоиб фасон мана бори тоза бори оригинал касе мекофт ҳатман биёен ана атрам дорана ана америкаи касе пурсида бу духтаро ҳама намуди атро ҳастай ҳам бори духёи туркӣ ҳам мерикаи ҳам туркӣ будай ҳам дубай ҷорни духтаро касе мепурсид ҷорни чизи нағз медидагӣ мана духтаро касе аз америкаи харид кардани буд ҳатман ами рақамода нависем шумо ҳам тавсия медиҳам ки марҳамат кунед ба рақамҳои дар зери экран буда занг занед скидкаи калони калон барои моҳи шарифи рамазон ина бине хушрӯбишона ина бине ҳами ана мана нагуфтем ки мана гармшо и куртоҳоша бине и шинами куртоҳоя бине марҳамат шитоб кунед ки пушаймон мешавед аз бозор рафтана инҷа биед спортивкои фасон доранд аз 220 сомон сар мешавад то 16 солара размер ҳаста имқа хушрӯи качестваш мана бори туркӣ касе дар кор бошад подросткови касе кофтеста буд ина аз 220 сомон нархошон сар мешавад нигоҳ кунед чӣ бисёр иҷада мана ҳамаи ҳамино духтаро шумо метавонед дар иҷа харидорӣ карда аз ҳамаи ҳамино бинед пижамаҳои кӯдакона ҳама намуд пижамаҳои занона обув чизе ки бошад дар иҷа ҳаст духтаро ина куртоошона бинед инами курторам арзон кардагиян мана касе дар корай абая дар кор куртои ипек дар корай оригинало эспира сумка дар корай хулас чизе ки шумо дар корай ҳатман нависеншона бо суратошона мепартоянд ина либосои кӯдакирам ҳамаша акция кардагиян ай чанд сум сар меша 80 сомон ай 80 сомон турецки либос мана тройка 100 сомон мана бинен ҳамаша бо нархҳои беҳтарин пешниҳод кардаган аксияи нағз рафтестай духтаро ҳатман биёен ё ки нависеншона духтарако суратошона партояндтона интихоб кунед баъд материалҳои хушрӯ доранд паплинои туркӣ доранд паплинои туркитон ай чанд сум сар меша 200 сомон ипекомон ҳастан 750 700 духтаро турецки паплин 200 сомон мана даҳи ҷо ихели туркӣ ихели качествои нағз и нарх нестай ҳатман биёен нигоҳ кунед баъд медонед духтарако борошон пагои дига бо омада мераса ман рақамашона мемонам шумо нависеншона то ин навори ман мебироя аллакай ба фикрам бори ё меоя мераса шумо нависен дига суратҳои материалошона партоянд мана бинед чихо интихоб бисёрай шарфошон беҳтаринай амиқа ҳами шарфо хушрӯан мана нигоҳ кунед духтаро блеск шда гап неста ина сиёҳуш аҷоиб блеск дора мана шарфҳоям бисёрай шарфи шифонпонбахт доранд шарфҳои арнатони шифонпонбахтҳои хушрӯ доранд мана ҳамаш расветкаяй диден хулас барои маълумоти бештар бо метавонед хучонда нависта пурсон шавед